Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш маросими вазнкамкунии Нурулло Алиев ва рақиби ӯ Джо Солекки баргузор гардид ва ҳамчунин мухорибаи рӯбарӯи онҳо. Ва дар ин навор мо маросими вазнкаши ва мухорибаи рӯбарӯи онҳоро пешкаши шумо карда маълумоти бештар медиҳем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш Нурулло Алиев ва рақиби ӯ Джо Солекки вазни даркориро карда мухорибаи рӯбарӯ гузарониданд. Бояд қайд кард ки мухорибаи онҳо дар вазни сабук, яъне 70 килограмм мегузарад ва Нурулло Алиев вазни даркориро карда дар тарозу 70 килограмму 530 грамм нишон дод. Рақиби ӯ Джо Солекки бошад дар тарозу 70 килограмму 300 грамм нишон дод ва ин маънои онро дорад ки мухорибаи онҳо баргузор мегардад. Ҳар дуи ҷангваро бо муваффақ вазни даркориро карда тавонистанд. Ҳозир бошад бояд мухорибаи рӯбарӯи онҳоро тамошо мекунем. Джо Солекки takes on Nurullo Aliev. Ногуфта намонад ки мухорибаи Нурулло Алиев зидди Джо Солекки аввалин мухорибаи турнир мешавад ки аллакай пагоҳ шаб, яъне шаби 11 ба 12 январ баргузор мегардад. Ин турнир аз соати 00:00 ба вақти Москва ва 2:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад ва чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, мухорибаи Нурулло аввалин мухорибаи турнир хоҳад шуд ва ин маънои онро дорад ки мухорибаи Нурулло аз соати 00:00 ба вақти Москва ва 2:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. Оиди дар куҷо тамошо кардани пахши мустақими ин мухориба мо пагоҳ навор карда ҳамаи маълумотро пешкаши шумо мекунем. Барои ҳамин ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед, то ин ки аз ҳама хабарҳои ҷаҳони ММА якум шуда бохабар бошед. То наворҳои баъдӣ хонободу сарбаланд бошед. Дӯстон, мо авиакасаи худро кушодем, авиакасаи паҳлавон. Акнун шумо метавонед ки чиптаҳои даркории худро ба тамоми самтҳо аз авиакасаи мо паҳлавон бо нархи арзон харидорӣ кунед. Худи ҳозир ба рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран буда занг зада ба боварии комил чиптаҳои даркории худро харидорӣ кунед. Сафари худро бо авиакасаи паҳлавон боз ҳам осонтар кунед.